ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, шумо бор доред мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акай Парвизро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва ин акамон 10 сола стажи корӣ дорад. ҳар ҳафта бор равон мекунад ба Тоҷикистон бо нархи арзон ва дастрас мебошад ва шаҳри Панҷакен, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе, Кӯллоб, Қурғонтепа, Регар бор равон мекунад. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед ва аз номи канали мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед. иншоалло ки скидкаи хуб ҳам мекунад ва борҳоятонро аз дари хона омада мегирад. марҳамат кунед дӯстон, ватсапон дар экран. ширкати Акай Парвиз дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. ба як акар бордорони азиз аз шаҳри Ваҳдат хона дар корай, яъне ки заминаш аз 10 сотиқ боло бошад гуфтагия ва нарша гуфтагия ки аз 190 000 сомонӣ то 250 000 сомона бошад. ина дӯстони азиз, ба ҳамаи акада муроҷиат кунед. номери ватсап шумо нагия. касоне ки аз шаҳри Ваҳдат хона доштагӣ бошад, аз 10 сотиқ, яъне ки 5-6 сотиқ бошад, боз беҳтар, хубтар мешавад бордоро. ина марҳамат кунед, бо нархи аз 190 000 сомонӣ то 250 000 сомона бошад ва яъне ки хонаҳош духонага ё ин ки сехонага бошад. касоне ки дӯстони азиз, яъне ки гуфтагия ки ба ҳама шароитош бошад, оби свет доштагӣ бошад, нарша гуфтагия ки дӯстони азиз то 250 000 сомона харида метавонад. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстон, ассалому алайкум. ба инсонҳое ки хайр мекунанд, худованд хайрро дорад, ба наргиҳот қабул кунад. хуб дӯстони азиз, ин акамон яъне ки дута фарзанди маъюб дорад ки ба ҳамаи яъне ки ба ҳамаи писароша дӯстони азиз хона сохтаистай бордоро илтимос мекунем. аз ҳамон эҳтиромона хоҳиш 1 сум метавонед, 10 сум метавонед картаи Душанбе сити мондагиай. картаи Душанбе сити ба ҳамаи номеро пайвастаги 987 10 05 62. дӯстони азиз, яъне ки дута писари инвалид дорад, раҳ гашта наметавонад ва яъне ки дар сурат дӯстони азиз маълуме, дар ин видео маълуме ки чӣ хели инсонанд бордоро. хуб, ҳамаи бордора кадме ки агар бовар ки накунед, номери ватсап мондаги, номери ватсапро 907 74 96 36. дӯстони азиз, хонашон кам тара ки дигар бояд кришаро пӯшона ба ҳамаи яъне ки ба ҳамаи писарошона хона сохтаиста бордоро. як ҳаракат мекунед, ҳамаи акра дастгирӣ мекунед. иншоалло ки 1 сум доди худованди меҳрубон 100 сомон яъне ки дӯстони азиз медиҳад. дар паноҳи Аллоҳ боша, раҳмати калом барои хайротон. худованд хайрошона ба даргоҳаш қабул кунад. Салому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарои мусалмон, бародарои худоҷӯ, бародарои ғариб, худованд нигоҳбонтон бошад. мо муроҷиат мекунем нисбати як хонаи нотамом ки ният дорем ба ҳамаи бачакҳоро хонаро бисозем. худо баракатон та бародаро. касе чизе метавонад барои як хонаи нотамоми мо ки дар навор иншоалло мо мебонем бибинем. мақсад ки ба мо кӯмак кунед ки болои он хонаро мо бишонем то сабзиёра, то ҳамаи химикиёра. иншоалло худованд ҳар ҷотон метавонад иншоалло баракати динӣ дунёвиро насибтон мегардонад. мо ҳамин хонае ки дорем 6 фарзанд қатъен 2 бачаҳо мо зиндагӣ мекунем озир айни замон. мақсад ки бародаро касе чизе ки хайр мекунад холисаридо хайр кунем аз барои худо бошад.
наметавонад касе фақат дуогӯ бошем дар ҳаққи фарзандои мо. иншоалло худо баракати дини дунёвиро насибтон мегардонад. ба мо пулам муҳим нест. касе метавонад як тахта, як шпура, як километр чизе ки аз дил мебирояд, чизе ки ҳиммат мекунем, онро дастгирӣ кунем. натоненам худо нигаҳбонтон боша, алло баракатонта. он карта дорем, картаи нишондеҳӣ ки рақамҳои телефони мо пайваст шудаги 287 10 05 62 با فامیلای خودم، نام خودم صدوار دیلوار پیوست است. مقصد که برادرها خیر کردن هم میتونن داغو باشیم فقط در حق این فرزندای ما. یکی اگر باشه با برادرها برای یک خانه ای که ما تمام نکردهایمش بدبودش نکردهایم ما را دستگیری کنیم. انشاءالله خداوند اجر ثوابتان میرسانه انشاءالله. باقی خدا نگهبانتان باشه. الله برکت دینی دنیوی را نصیبتان بگردانه. آمین بگو باشم. الله اکبر. خب دوستان عزیز، کسانی که این زبان رو برادران عزیز تماشا کردن که خیر کرد، خیراش خداوند به درگاهش قبول کند. خب 3 ایلول ما خانه فروشی است، قرار دارد در ناحیه شمس‌الدین شاهین جماعت دشتی جون و دهه حاجی دره گفتگی برادر. 6 سوتیق زمینه 3 در خانه نقشه گفتگی که 60000 سومانی بگو باز معامله خوب هم دارد. این مرحمت دوستان عزیز، باز نگین که خانه ارزان در کنار لسیمدجه نیست. در دهه دشتی جون، یعنی که جماعت دشتی جون دهه حاجی دره. مرمان دوستان عزیز، تلفن باید تماس نامه واتساپ مونده 7808 طریق واتساپ زنگ بزنید. و دوستان عزیز، 4 ایلول ما خانه فروشی است، قرار در ناحیه واسع کوچه عمری خیام. 3 در خانه با خشت پخته برداشتگی و با نقشه از اول، یعنی که وزارت زمین های ساخته. دوستان عزیز، در عکس ها بینید که خانه در حقیقتا با طلبات جوابگو است گفتگی. 3 در خانه 4 سوتیق زمین، نرخ خانه را 255000 سومان میگه. خلاصه گفتگی که خانه را آدم خریدار مرحمت آمده ببیند زنگ بزنید، انشالله که نشان میتیم و ارزان میکنیم. 4 طرف خانه محکم بسم بلاک محکم کرده، خانه با خشت پخته برداشتگی، دروازه هم چسباندگی. دوستان عزیز، خب مرحمت کنید زنگ بزنید، معلومات مفصل‌تر را از خود صاحبشان دسترس نمایید. دوستان عزیز، خانه نوبتیمون خانه فروشی هست، قرار دارد در ناحیه رودکی، یعنی که دهه چارسو. کسانی که از همون طرفا خانه خواه باشه مرحمت همین نوار برای خودش باشه. دهه چارسو 4 در خانه، یعنی که 4 طرف خانه محکم کردگی. 3 سوتیق زمین برادر. کوچهش کوچه آباد. دوستان عزیز، دهه چارسو 4 در خانه، 3 سوتیق زمین، 4 طرف خانه محکم بسمی بلا محکم کردگی. دروازه خشرون چسباندگی، آب سفید هم دارد برادر. آبش گفتگی که مثال از و در پیراد میاد. نرخ خانه را 300000 سومان میگه. خریدار انی باشد باز سودا میشه. سودا در پیش خانه. مرحمت 0148 کده زنگ بزنید، معلومات مفصل‌تر را از خود صاحبشان دسترس نمایید. دوستان عزیز، با کسانی که استودنت که بلیط در کارتون باشد مرحمت با کمپانی اکی دلار مراجعه. دوستان عزیز، کвартира فروشی هست، قرار دارد در شهر ترسونزاده 2 میکرورایون گفتگی.
як хонага квартира дар 8-ум этаж қарор дорад, яъне ки ҳама тарафа кор мекунад. Ягон камбудӣ надорад. 50 квадрат мебошад масоҳати хона. нархи хона 228 000 сомон мега. об ва свет ҳам дорад, кӯхонаи ҳоҷатхона дорад ва гуфтагӯе ки яъне ки дӯстони азиз лифтчан 100% кор мекунад. нархи хона 228 000 сомон мега. бо савдои хуб ҳамеша. телефони бароятон аст 935 48 45 44. дӯстони азиз, марҳамат, номери WhatsApp, тариқи WhatsApp занг бизанед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, марҳамат, дар номерҳои 911 32 43 44 рӯй кунед, иншоалло ки рекламаш мекунем. хоб, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоилӣ Сомонӣ. ду дар хона калидор, ҳамон дар дарунаш, замин аз 4 сотик зиёд гуфтага. об свети пастини ҳаста, раҳош прамой то даруни хона айраи калони семезавод тақрибан 800 метр дура гуфтага. хулоса хона коробка, ягон проблема надорад. нашод раҳош ош светаш хона ҳаста 100%. дар срочно фурӯша илтимос беҳуда занг назанед. нархи хона дӯстони азиз 140 000 сомон мега. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти муфассалтарро аз худи соҳибашон дастрас намоед. ҳатман дар канали мо подписатсия шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, ҳаштумин хонаи фурӯшиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоилӣ Сомонӣ. дар шаҳри Душанбе тарафҳои яъне ки Кулписта гуфтагия назди части Суроб 3502. сехонага 4 сотиқ замин, подвал, кухни, душ, об ва свет ҳам дорад. об гуфтагия дар дохилаш ҳуҷҷатош ҳамаш 100%-ан срочно фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ. ина марҳамат кунед дӯстони азиз, сехонага хонаи заминӣ 4 сотиқ замин бо нархи 300 000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе. ина дӯстони азиз, боз нагӯед ки хонаи арзон намёбӣ. аз 300 000 сомонӣ савдо ҳам мешавад. савдо дар пеши хона. телефонно баротон аст, номери WhatsApp мондаги. марҳамат дӯстони азиз, тариқи номери WhatsApp-шон муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, нӯҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, яъне ки кӯчаи Носири Хусрав гуфтагия, ноҳияи шаҳри Туз, тарафҳои 44 чашма. дӯстони азиз, хулоса ҳамон тарафҳо. хоб, се дар хонаҳа 12 сотиқ замина бо нархи 220 000 сомонӣ. 4 тарафи хона бо семинблок маҳкам кардагия бордоро. ина марҳамат, бо нархи 220 000 сомонӣ. аз 220 000 сомонӣ савдо мешавад. марҳамат кунед, телефонно бароятон аст 38 28 02 20. занг бизанед, аз номи сомонаи мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед. дар канал дӯстони азиз подписатсия кунед. касоне ки мошин, хона, замин, хулоса чизе ки доред барои реклама кардан, марҳамат, дар номерҳои мо 911 32 43 44 рӯй кунед, иншоалло ки рекламаш мекунем ва ба шумо фурӯхта медиҳем хонаҳои шуморо. раҳмат барои дастгирии беҳтаритон ва анаки хонаи навбатиро гӯш кунед дӯстони азиз. хоб, хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Истиқлол. 5 дар хона, 10 сотиқ замина бо нархи 240 000 сомонӣ. хоб, хонаҳо дӯстони азиз, дидесен хай дарвоза часпондагия, яъне ки забори пеши дарвоза ҳам дорад. 4 тарафи хона маҳкам. просто хонаҳо камтаре дига бояд ки яъне ки вақти харидан бо ремонташ кардан аркурай. хай, дашти хонаахтон аз берун мебинем чӣ хел ҳастед дӯстони азиз. марҳамат, бо нархи 240 000 сомонӣ. телефонно бароятон аст 918 15 31 08. занг бизанед, аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи восеа ҷамоати Худоёр Раҷабов. номи ҳозираш, номи деҳаш деҳаи навдеҳ, яъне ки номи пешинаш питоник. 5 дар хона, 30 сотиқ замин. дӯстони азиз, 4 тарафи хона маҳкам гуфтагия, дарвоза часпондагӣ ва 30 сотиқ замин. оғилхона ва анҷомхона дорад. ина марҳамат дӯстони азиз, боз нагӯед ки
акай насинтиҷа ту фақат хонаҳои қимата мемонӣ аз шаҳри Душанбе яъне ки Қурғани ҳамаҷо фақат хонаҳои қимат мемонӣ. Ина марҳамат дӯстони азиз 250 000 сомонӣ. Нархаш 250 000 сомонӣ. Калидори дароз дорад, чор тарафи хона маҳкам. Ина боз аз 250 000 сомонӣ савдо мешавад. خب مرحمت زنگ بزنید معلومات پورا آنیترشون از خودسیه باشون دست رسونید. در پناه الله باشید دوستان. رحمت کلام بار دست کردن. خداوند مهربان نگهبان باشد. خیر به همتون.